Салом алейкум даҳама подписчикои канали Абдулло Теҷи хубе созе бародаронам гап несте одамое ки подписатсия мекунед лайк намуна комментарияҳои беҳтарин менависте ҳаматон да гап надорум бародаронам ва хостем аэропорт дамадед ва ҳастанд шахсоне ки мехоҳанд мо 17 видео партоем ва нархи навои билетамон бигем тона бародаронам шумо чӣ мерава я лайк иншалло ки поддержка мекунед ва бародаронам омадем дар масъалаи Москва душанбе пурсидани бисёри шахсо мақсади нашуд прямои душанбе мепурсанд рейсои прямои шоли дарфурӯш набромадаи бародаронам иншалло ки дарфурӯш бироя ҳатман шуморо хабардор мекунем моро мужда дорем барое ки ҳар моҳ сар медоданд апрелда сар додан 13 майда манусе сар додан моҳи июн шодидашда дарфурӯш набромада иншалло ки дарфурӯш бироя хабардор мекунем ва бародаронам одамое ки шахсоне ки мехост гӯянд барои ҳамин бега худаш соат иҷод чорате ки 20% пуршид қиматтар мешавад вақти 40% ки пуршид бо авда қиматтар мешавад дастрошинда қиматае пагада 25500 15 35500 мақсад ки заррани бигире нархҳои билетотон бозӣ мекуна бародаронам нашуд ҳеҷи гуфта наметонам шахсоне биданд ки занг задан пурсидан гуфтанд чандай мо занг задем бародаро ки дар инҷа кор мекунанд омадан пурсидан гуфтанд 23600 то одам омад расид 27700 мора гуфт шумо ахмақ доре одаморо мақсад нашуд нархи билето мо ҳеҷи гуфта наметонем ҳар вақт ҳар дақиқа ҳар соат нархош али шиданаш мумкинай ва заррани гирифтанатон хубтарай метавонед инами деюм виходи аэропортай деюм виходи аэропортай метавонем деюм виходи аэропорта ки даромадем дасти роста нигоҳ кунед касаи ашудаш официали Somon Air худаш метавонед ки бе ягон ташвиш билетотона бигире ва ини стойкое ки мебинед инта рақамҳои бародаронам мақсад ки регистратсияи шумо дар ҳамин стойкаҳо сар меша вақте ки таблоро нигоҳ мекунед дар онҷа менависа ки ҳамин хел рақамда регистратсияи шумоа метавонед ки дар ҳаминҷа регистратсия бигзаред багаж 20 кило багажаи 7 кило рушнои зиёд кишид сари ҳар 1 кило 385 рубли даъватӣ месупоред бародаронам ва баъдан нашуд чиш гап заданем бидем дар масъалаи Узбекистон билетҳои Узбекистон ки як ҳафта бисёри одаморо мо мегем як ҳафта дар фурӯш мемонанд мегӯянд ки онаво харидагиам 15-16 мо ин маънира надонем бародаронам мақсад бозе ҳастай ба 15-16 билетҳои Узбекистон лекин ва ё рейсои прямоиш бародаронам қиматтарай яъне ки то 14-15 тара мехӯранд а рейсои чартериш ки сар метиҳанд ва ё бисёри одамо бидан баъзе одамое ки 6500 харидан бидан шахсоне ки 7000-8000 бисёри одамо то 10 тара мехаранд мақсад ки ҳар кас за ҳар хел меқавта инам ранги ҳамин самолёти чиқа бигум 20% ки пуршид бо ҳам камтара қиматтар меша 80% шид бо то 12 тара мехеза мақсад заррани гирифтанатон хубтара аэропорт дама дедва мепара аэропорт внукова жуковский шереметова ай ҳамаи аэропортҳо мепаранд бародаронам шумо метавонед ки билетотонро бигиред Somon Air худаш рейсои чартериш ки ҳаррӯза ҳастай ва баъзе рӯзҳо рейсӣ мепаранд в общем то нӯҳамда дина як бародарда гирифтем 23600 ва баъдан 13-14 ҳамин нархҳои 23600 ай нӯҳам поён 24400 гирифтем ҳар хелай нарх бозӣ мекунад бародаронам шояд баъзе одамҳое боша агар шумо ки наздик бошед дар ҳамин аэропорт наздик бошед метавонед ки хитон биёед ай ҳаминҷа бихарем ба дили пур бе ягон ташвиш ёки авиакассое ки дар территориятон боша ёки суязно метавонед ки бихаред ва ҳастанд бародарое ки ба программа мехаранд ягон ҷои қимтӣ надорад бародаронам асри 21 ай ба задани серия номери паспорта добавид мекунед бе ягон проблема билетотонро мехаред вақти регистратсияда шумо да билет намепурсанд бисёриҳо савол метавонед ки электроник бихарем мешавад шумо ҳаминҷа ки омадем паспортона нишон метаҳед тамом да ба задане ки боша ягон проблема нест агар вақте ки шумо ай программа мехарем мақсад самолётуда агар ному фамилиятон хато шидагӣ боша метавонед вай ҳалиш када 1000 рубл ҳалиш мекунам мақсад ҳар самолёт ҳар функсияи худша дорад бо ман номрои авиакассара мемонам бародаронам бисёриҳо занг мезанед мара нархи билет мепурсед ман барои ҳамин нархи билет номрои авиакассара мемонам ки шумо занг мезанед пурсед в общем шумо саволое дошта бошед ки нафаҳмем нашуди билет ман номрои авиакассара
ҳар видеомда мемонам ки бисёри бародарода мақсад билет гирифтагием ва чӣ хеле боша набоша ман саваечон будагием ва ё маро шинохта гирифтагием бе ташвиш шумо метавонед билетотона бе ягон проблема бихаред ва аэропорт омадед ва дар ина чӣ хеле ки мебинед гаштестен проверкаам ки проверка агар баъди 15 июн агар ки продлид нашава проверка чӣ хеле ки пеш буд чӣ хеле ки пеш бе документора меқапидан амхалӣ мешава ва ҳозираш дар ина мебинед тарафи ҳамин вихда одамое ки медорен аз сёмка ки мақсад ки ина машинаи спокойно метавонед билетотона бихаред бе ягон проблема мегӯянд ки шумо Somon Air-ро таъриф мекунед тон фикр кунед самолёти Somon Air функсияҳои мавзурат дорад функсияҳое дорад ки числоша алиш мекунед Узбекистон мехаред ина Узбекистон мехаред мақсад арзонтар лекин ягон гап хабар шава билетон мавзурат надорад али Somon Air мақсад мо таъриф намекунем мо чи ҳафта ҳамро мегӯем бисёри одамо зуртон бираса прямои бигире бе ягон проблема мақсад меяд регистратсия мегузаред соати 4 парвозиш бошад 10 да Тоҷикистон меше 10 Тоҷикистон да Тоҷикистон меше мақсад бе ягон проблема а Узбекистон хай мақсад мераванд одамо ва ҳар ҳол функсияи билетиш мавзурат надорад чӣ хеле ки Қирғизия харида буданд одамо вақте ки мақсад вазъият безеб шид билетҳои ҳамаш сух нахостанд харидан отказ кардан билетошон мавзурат надошт Узбекистон ҳам мақсад билетош ҳамехела барои он пеша чӣ ҷое ки билетҳоро мегирен хубтар фикр кунем ва чӣ савол метед кӯдакода 18 сола поён 600 рублай вақте ки паспорт надошта боша вақте ки возвращение бигиреша ҳечи дар кор несташа возвращение мегиреша 600 рубл билет мегире бе ягон проблема метавонад ки спокойно бия брава 18 сола ки боло шид 50% мешавад чанка ки билет боша 50% барои кӯдак меспоре ки багажиш чени одами калон чанка ки одами калон багаж мегира 20 кило багаж 7 кило ручной байда ки 50% хариде ҳавайдам ҳамун ҳисоб мешавад ва дар масъалаи Жуковский мепурсе ё ки общем ҳамаи аэропорта нашуд духтариш мепурсе Жуковский ҷои духтарсипорӣ надорад лекин клиникое ки дар территориятона ё ки клиникое ки мақсад ай дига шаҳр Питер, Екатеринбург, Новосибирск ҳама шаҳрҳо шумо метавонед ки билетотона ҳамҷа пересадка хади бихаре метавонед ки ҳамҷа дар духтартона бихоре бе ягон проблема мақсад 72 саат вақт дорад 72 саат вақт дорад чена 72 саат истифода мекунед шумо метавонед ки ба он биёен айҷа регистратсиятона бигзаред ва шумо чӣ хеле бояд ки бихтар бигзаред петерия яъне ки ай даҳан ай бини анализ мегиранд тамом бе ягон проблема ҳавайқати барақш боша меояд нишон метаҳед бе ягон проблема нашида одамоеро ки ай ҳамин сабаб бигардонанд ва Жуковский дар он территориётона ё ки биён аэропорт амадеде Внуково наздик боша Внуково Шереметова в общем метавонед ҳамҷо биспоред ва парвоз кунед бе ягон проблема барое ки билетҳои Узбекистон чун ай дига аэропортода ай Жуковский арзонтар аст ва мегӯянд ки карта надошта бошем чӣ мақсад карта надошта боше ягон картаи мақсад чӣ хел бигӯям хатитон ягон бародар ё ки ҳамҷада ҳастанд тоҷикое ки картаи ҳавая дабавид кунед дар вақти платидкунӣ мешавад 2750 рублай духтарсипорӣ меояд ҳамҷада валақда навистагия ки сайти labahime.ru медроед пройти теста меҷиқи аэропорт омадед бара вибр мекунед ном фамилия в общем даниётона дабавид мекунед ҷои кортона ҷои зиндагӣ мекардагитона ҳамаша серия номер паспорт ҳамаша дабавид мекунед следующий шага меҷиқед ва онлайн платид яъне ки картатона мезанед код меравад дар телефонтон дабавид мекунед штрих-кодиш мебуред вақте ки штрих-кодша мезананд мерен анализ меспорен тиченаи 2 саата тайёр мешавад ва мақсад очират ҳам камай метавонед ки ҳамин 1 саат расчёти регистратсияша бигиред 2 саата ҳамаи чизотон тайёр мешавад чӣ савол доред медонам бисёри бародаронам жда доранд рейсои прямоиша барое ки ҳарноҳа сар меодан арзонтар иншаллоҳ моам жда дорем ҳаме ки шава сразу шуморо хабардор мекунем ва ин қали аэропорта 100% ӯзгашта бояд тоохирем бародаронам мини шахсое ки мебинед ҳамин рӯз худаш билети Узбекистон харидиянд ва хостем пурсем ки нархошона чанди ки ҷо харидиянд салом алайкум ака апаҷон шумодан бародарам билети Узбекистон харидем намерӯз билети Узбекистон гирифтем ҳамин рӯз омадиву ҳамин рӯз худашда харидӣ аэропорти дамадед ва ай чандум каса касаи 82 касаи 82 чанд ка харидӣ 8500 8500
کجا ای دماده دو Aydamade dua çi termir. ترمیزا ای مقصد هست شخصانی که میتونن بیاین همین روز نگالتای خلیان پاپالکی همون روز بیاین همون روز بلیتاشون هم بخرن یا کم خیلی اسپید کدای و دخترش در همین ایرپورت دو طرفش جای دختر سپوری اسپورد یا که All sporting. 1750. مقصد سایت مدروی چکار که در ویدیو گفته بودم یکان چه خیلی هم نداره با فکرم با برادرای توجیک هستن که اردان میتونید سپور دیو گرفت دیگراش هم مثل برا سلام علیکم اپا جانم اپا جانم کتام بیلیت ازبکستان خریدی؟ ترمیز مایم اشتینیم ده همین هر دوتان یک جیان مایم مقصد اینه برادرها بیلیت رو هم خریدگی هم و آدمایی که این روز در رس دوشنبه بعد یک تاش سهری رجیستراسیاش سر شید و بگهیده شخصان مقصد رجیستراسیا گذاشتن رفتن و بگهیدن باید رسیدگی که ساعت 9 سر میشون انشالله تو وقت جمع میشون میرون سلام علیکم اکم شون چوکدی سلامی دوستی مای این برادر خود یک کوارتیر دا بودیم و بعدا دیگه جو کوکنی رفت یک کم شون دوستی همون گپون بلیتش هم خرید یکم بلیت هم رنگ همو هشتین دور ترمیزن ترمیز بیفتگی انشالله برای که هم بسیاری ها میپرسن که تاجیکستان در کدامش نزدیک همی ترمیز، قرشی، تاشکند، سمرقند بسیار آدمایی که میخرن همیشه شهروش میخرن یگون گفتنی نداری برادرو همه کسا بین برادر ما عبدالله همه دا یوردان میکنه مثالی گاب همه تو جای میتونه همه یوردان میکنه همه چرا یوردان میکنه مثل اکدون روی سفر انشالله به یگون کامودی انشالله که در تاجیکستان این دوستی ما چند قطعی کار میکنیم کارگاه پیشینه یکنین سال پیش هم یکنین سال پیش مقصد حیو چرخو ساله که مقصد وقتش بود که متالالون زمینکنی استرویکات چکرکنی خیلی کلا بود گذشت ممکنه این وقتای ما رو بگذاره ما هم بله گفتیم نصیب و 6 سال سلامت تاجیکستان میریم شو پیش پدر مادر های مقصد اونی که راکی داکیمنتوش مدرس گرفتگی تو 15 میلیون رو تو 15 میلیون وقت برای که ما هم داکیمنتمون بزای بود تو 15 میلیون باید همینجا بروی که به حد وضعیت بزای بشته گره قدلی نشوه میخوام دیپورت میکنم خواهن دیپورت میکنم ما 5 ساله باید ترما بکوبتگن کنم شفهمدگی 5 ساله باید آدمایی که 4 ندرومدگی های ما را 5 ساله دیپچی میکنن 5 ساله ترما میکنن خیلی گپ خبر کنم مثلا نقشه داکیمنتوش رو درشت معلومات نداریم مقصد اگر وضعیت ایرپورت کسید شوه با تیم داکیمنت دمیگذاریم میرسیم شما خبردار میکنیم باشه در قانون الله باشه برادرها همیشه دستگیری کنی عبدالله را لایک زیر کنی شتق دام دهان شتق در داشت